салом бинандагони хабартиҷӣ. Бар асоси қарори ҳукумат дар бораи вазифаҳо барои соли 2020 ки Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон 3 феврал имзо кардааст, хадамоти алоқа муваззаф шуд суръату сифати интернетро беҳбуд бахшад. Ба иттилои манбаъ, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон суръати пасти интернетро яке аз омилҳои боздорандаи иқтисод, тиҷорат, фарҳанг, маориф ва сиёҳӣ хонда, мақомотро барои бартараф кардани ин мушкилӣ муваззаф намуд. ин дар ҳолест ки тибқи гузориши нави Spacetvet Global Index Tajikistan аз рӯи суръати интернетии мобилӣ як зинаи дигар қафорафта миёни 140 давлати дунё ба 8 гонаи қафомондатаринҳо шомил гардидааст. Spacetvet Global Index Тоҷикистонро дар родабандии ҷадидаш аз рӯи суръати интернетии мобилӣ дар ҷойи 133 ва аз рӯи интернети ноқилӣ дар зинаи 109 қарор додааст. дар гузориши Spacetvet Global Index, ки бар асоси нишондодҳои моҳи январ таҳия шудааст, суръати интернети мобилии Тоҷикистон барои боргирии 8,98 мегабит дар як сония ва барои воридсозӣ 5,04 мегабит дар сония арзёбӣ шудааст, дар ҳоле ки суръати миёнии интернети мобилӣ дар ҷаҳон 23,8 мегабит ва баландтарин 87 мегабиту 1 мегабит сония баҳогузорӣ шудааст. ин гузориш инчунин интернети ноқилро низ фаро гирифтааст. ба пояи он миёни 176 кишвар дар зинаи 109 қарор гирифтааст. бар пояи гузориш дар Тоҷикистон боргирии тавассути интернети ноқилӣ 22,75 мегабит дар сония ва баргузорӣ бошад 23,82 мегабит дар сонияро ташкил медиҳад. миёни кишварҳои идеме Русия дар зинаи 96, Қазоқистон дар ҷойи 103, Қирғизистон 115 ва Ӯзбекистон 132 мебошад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Беҳтар шудааст ки бо интернетро ба пеш бурдан ва фикр кунам дигар азоб намешавад, ки интернет кушода шуд, хеле хуб шуд, бемалол истифода мебарем монанди дигар давлатҳо.